Ассалому алайкум, дӯстон. Мана, худо шукр кунем, одамо тинҷе. Кани, ҳеҷ киам нест ку. Якта класс, саломат бошед. Як нафар пайваст шудам. Се нафар шудем. Якум лайк, азизахон, саломат бошед. Салом, азизахон, шумо нағзми, дурустме? Саломат бошед, якум лайк. Рухсор, саломат бошед. Мана, худо шукр кунӣ, будамо тинч. Лекин бисёри ҷоҳо руст. Барои ҳамин ҳа, худо шукр кунем, будамо тинҷӣ. Лекин барбир эҳтиёт кунитон а вирус. Азимҷон, салом, бобни шумо нағз, шукронаи Худо, худо шукр. Мана ин бозоромо тинч. Ҳамин одамое ки инҷа гаштем, эҳтиёт кунитон а вирус. Он вирус нест мегӯду, барбир ҳимоя кунитон нағз. Мана нишонтиам як намудаша. Ассалому алайкум, дӯстон. Мана ҳамхикара гардитон нағзтар мешавад, айниқса фурӯшандаҳо. Ёд гирифтим де, чо кунем акун? Ҳаёт маҷбур кардааст. Ҳаматон гӯйтон, мана бозоранда хел вайкара гардан, общественный ҷонда одамам кам бозорда. Саломат бошед, Азимҷон. Акрам, салом алейкум, чӣ хел шумо нависам? Нағз, хуб, раҳмат, сиҳат, саломат гаштем. Ин видео поделить кунитон, то ки одамо бинанд. Марҳамат, подписаться накардиго подписаться кунитон. Азизахон, мухлиси фаъоли мо, саломат бошед. Ҳамунҷо истода дастгириҳотон ба раҳмат. Азизахон, админ шудидми ё неме? Ман шуморо пайваст кардагӣ. Мана вай каналҳо монда, бо имрӯз панҷшанбе съёмка кардагӣ, нарху навоҳоя, абрикосҳо баромадааст, съёмка шудагӣ, вай каналҳо монда, даромада бинитон, марҳамат. Худо шукр, боду ҳавоҳо гарм. Саломат бошед, азизахон, мо нав ёд гирифтем админ додана. Анча мунча ҷоҳо руст. Через одно и то же дӯкон кор кардааст. Аз шаҳри Москва ба Конибодом. Саломат бошед, Тахминахон. Дӯстони азиз, ҳаматон худотонро эҳтиёт кунитон. Хонангиҳотон ба гӯйтон, бе маска кӯча набурун, бо нағзтар мешавад. Маска, перчатка. Мана ҳама ниқоб карда гаштааст. Ниқоб кунитон, беҳтар мешавад. Кани, ягон гапотон бошад, навистон, марҳамат. Ман гӯстарова мерам, бенитон. Азизахон, саломат бошед. Мана ин здани меросам ёнашангишам кушода шисоз, як якта одам омсоз. Ғуломҷон Назаров, салом. Мана ҳама ниқоб кати. Агар ҳамин ниқоб кати гардитон, нағзтар мешавад. Саломати худотон эҳтиёт кунитон. Мана сихкабоб як ками мерос кор керсоз, халос. Ҳами бозоранги ҳовӣ шуда, нонҳоям кор керсоз. Афсӯс, ки ман дуртар рафта наметавонам, вайфайам қатъ мешавад, барои ҳамин то ҳамҷо омадам, халос. Ҳама ҷой Конибодом вай каналҳо монда ҳаст, инашбиам ҳаст. Мана одам кам бошадам. Вай мошини ГАИ-ва ҳама ҷой эълон карда гаштааст, ки маска кунитон, ниқоб кунитон ҷои ҷамъиятӣ ва агар илоҷаш шавад, агар хона бишинитон гуфта. Мана ҳама ниқоб кати, сари рӯл биям ниқоб кати шудам. Сари рӯл ҳама ҷо шинтон, бо нағзтар мешавад. Агар ҳамин питани зарур шуда монанд, агар магазинотон ва ётон ба ҳам ҳатман ниқоб кара буроитон. Агар илоҷаш шавад, набуроитон, бо хубтар мешавад. Шаб мо интернета дидим, дар Тоҷикистон общий 293 та шудааст. Фарзонахон менависанд: «Салому алайкум, ҳама, худотона эҳтиёт кунитон». Бале, худотона эҳтиёт кунитон. Ин ҳама пешгирӣ худ эҳтиёт кунӣ. Мана ҳама ниқоб катӣ. 17 нафар шудим, 10-та класс. Ҳамин видеоро поделить кунитон, то ки дигароям бинанд. 18 нафар шудим. Саломат бошитон. Барои ҳамаотон лайк зер кардагиҳо дастотон дард накунад. Азизахон ҳамавақт фаъол. Азизахон, барои шумо як ҷаҳон ташаккури зиёд мерасонем, ки бо мо ҳастед. Мумкин рӯзҳои наздик, мумкин ҳама дӯконҳо рӯз мешавад то як тинч шудана. Ассалому алайкум. Шукурова нависиян инҷа. Шукурова ассалому алайкум нависанд, ба фикрам. Ҳаматон худотона эҳтиёт кунитон якумин дараҷа. Илоҷа шавад, аз хонатон набуроитон. Азизахон, дуюм сайтомо баъди ягон ним соат, як соат вай мешавад, прямой эфир мешавад ва янда бо одам бисёртар ку. Ҳатман шумо иштирок кунед. Админи мо шумо кун. Мо инҷанда асабе ки дӯконандам одам ҳаст ва одамо бисёр. Барои ҳамин мо ихе управление карда наметавонем. Управление мо шумо ва саломат бошед. Дӯстони азиз, боз як бори дигар ёдрас мекунам: дар агар кӯча мебуромдагӣ шавитон, агар ҳатман перчатка, ниқоб ҳатман. Дӯстони азиз, худотона эҳтиёт кунитон якумин дараҷа. Хонтонангова гӯитон, бениқоб кӯчава наброянд. Ҷанда бо мошини ГАИ ҳама эълон карда гаштааст, ки бениқоб нагардитон дар ҷои ҷамъиятӣ, айнухсан дар ҷои ҷамъиятӣ. Кӯча, хона, кӯча буромдитон, ҳатман ниқоба монитон, перчатка, ниқоб мондагамаш назм. Фарзонахон, Аллоҳ розӣ шаванд, илоҳим. Як рӯз ҳамин вирусҳоям паси сар мешавад, бо ҳама замона чӣ хел буда мехел мешавад. Мана бо ягон авиакассаҳо кишон 25-ум ба рейс ҳай гуфта шунидим, лекин авиакассаҳо кишод, худо хоҳад, ҳамаш нағз мешавад. Ҳозир Россиям шаб новости бенам, аз 12-ум ҳам кор сар мешавад гуфта шунидам, новости дидам. То есть мана, худо хоҳад, Россия ки ҳамин карантин буромда корро сар кунад, худо хоҳад, ва ҳамин Россия штраф керсоз бениқоб гаштагиҳоя. Барои ҳамин ҳаракат кунитон, бениқоб набуроед. 3 соат, 2 соат ба якта якта алишкара истон. Нархи ниқоб 2 сомон, 3 сомон шудагӣ. 2 рӯз пеш харидагӣ будам, мондагӣ, имрӯзинаша намедонам. 18 нафар шудем, 18 нафар. Ҳамин видеои якта якта имо, Вайбер, Ватсаботон ба, Инстаграмотон ба якта якта поделить кунитон, агар бо 18 дига одам пайваст мешавад, а 18-та бо анчаи дига мешавад. 19 нафар шудем, 13 класс. Фақат инҷа Азизахон фаъол, халос. Кани дигаро куҷое дидан мехоҳад? Например, ман ҳамуно барои ҳаминҳо сабт кара мепартом ҳатман. Марҳамат, смсотонро навистон, ман мехонам барои шумо. Куни бодума гиҷоша дидан мехоҳедтон, куни бодом чӣ хел шудагӣ, мана ҳаво чӣ хел ҳозир данимамин, афтоби шамолча ҳаво. Ҳатман равоти нав вай сайтандиам вай кардаги, ҳатман мерим. Рӯзҳои наздик, ближайший момент ба сабт мекунем барои шумо. Дӯстони азиз, марҳамат, навистон. Муроҷон Болтаев, раҳмат, аконесан, саломат бошед, бародари гиромӣ. Админ ҳатман сабт мекунем, нависудиям. Ако, ин зардолуми чанд сум шудаги? 10 сомонӣ шудаги. Рӯтон намеғалтадаги, хотир нашуд. Ин вай қаваташ буромдаги ша, ин фурӯхтанба не. Ин свежий? Ҳа, ин свежий, вайба не, инаш манам ин фурӯхтанба. Инаш фурӯхтанба. Қаваташ буромдаги, кавташи чинда монсодем инҷа. Мана зардолу, ин номаш чи, ако? Майский. Майский буромдааст. Мана калон калон, калони хуб. Лабанда 15, ин тарафанда 20 сомонӣ фурӯхсоз, ман 10 сомонӣ достем. Вай тарафанда 15, лабанда вай 20 фурӯхсоз, аком 10 сомонӣ фурӯхсодиям. Майский, бале. Дӯстони азиз, ин прямой эфир саат да, ако, барои ҳамин пурсидам. Вай дарвоза 15 ила 20, аком 10 сомонӣ фурӯхсодиям. Ако, шумо муваффақият, зиндагио, барори кор кунед. Мана мегирифтек бошад, агар ми назди дӯкон ба 10 сомонӣ фурӯхсодиям килоша. Майский, мана худтон чишмотон кати дидтон, хеле хуб. Даи достем, апа. 23 нафар шудем, раҳмат барои ҳамотон. Ана мана инҷа таксиҳоям ниқоб кати, даже ҳама ҷо ниқоб кати, ҳама ниқоб кати гардад, чанд процент уже заражениям кам мешавад Тоҷикистонда, ҳам пешравии худомо мешавад, ба вақтара карантин мебуроем. Дӯстон, худотуна ҳамотон эҳтиёт кунедтон, ин якумин дараҷа. Ниқоб ҳатман. Нав даромдагиҳо ва Тоҷикистон ба хонаводаотон ба занг загӯетон, бениқоб кӯчава набурон. Агар зарурият набошад, вообще набурон, дамагиран нақстар мешавад. Бо мо видеоам кара партофтагӣ. Ҳатман, ҳатман ҳар рӯз мешавад, худо хоҳад, ҳар рӯз мешавад. Наводу карантин шуда монад, агар дар хона эфир сад метиҳем, ҳатман навгонӣ запись кара сад метиҳем. Курс сомонӣ чанд? Курси сомонии банк 134, 35, ани кӯча 100, баландаш 145, баландаш. Ҷасурбек дӯкон бештааст, ҳозир вай эфир мекунад. Ин канали ман будам, ба ман ба гап зан гӯ, меяко биё, ҳама ҳайрон нашаваду худат гап зан гӯ. Барои ҳамин чизе ки смс нависитон, управление ваянда хонсоз, вай канали компютер ба хонсоз главный. Ман қа вай бин гап зан наметавонам, ки ай ам ба амотон ба. Зӯрашон сурат гирифт. Зӯраша мебидако, мана. Ана майский ҳамаш. Лайк шудааст 22 нафар. Марҳамат, 22 нафар, ҳамин видеоя поделить кунедтон, то ки одамо бохабар шавад. Ме ассалому алайкум, назми шумо нависанд. Нағз, хуб, раҳмат, саломат бошедтон. Имрӯз панҷшанбе, ҳамун ба одам кам. Хай, ҳами хел гӯи ман мешавад. Панҷшанбе диам, панҷшанбеам съёмка шудаги, ду вайша партофтим, гӯшту абрикоси вай буромдааст, ҳамуна партофтим. Бо то бегаҳия, худо хоҳад, вай загрузка мешавад. Картошка ҳами хел нархҳо мепартоем. Ман Ӯстарова равам, мана як бенитон, худотон. Агар шах шавад, навистон, ки шах соз. Мана ҳама ниқобкати гаштааст. Маъмурҷон Маҳкамов менависанд: салом, саломат бошед, дӯсти азиз. Мана пиёзо лаб бонда истост, лингашкати. Раҳмат, Ҷасурбек, саломат бошед. Шудем. Адам. Сарварбек, рафтам, эфиром қатъ шуд, бо пайдо шуд. Ҳозир смсотон акнун омад, илова гаштам. Ба Фарзонахон барори кор менависанд. Раҳмат ба шумо ҳам, барори кор. Карантинанда нағз дамоя гирифтам, мана, шукронаи худо, нағз мешад. Оли ҳамаш, ҳамаш ҳаёт оли пеш ба. 26 нафар шудем, 16 класс. Як дарини дӯкономоям нишон диҳам. Ҳоли бо агар ҳамихе бисёр шудан гирадем, пеши дӯконба инҷа устал мемонем, дарунба даромадан манъ мешавад. Мана Ҷасурбек шидиам инҷанда. Мана Ҷасурбек, салом гӯ. Салому алейкум, ҳамватонба. Хел мана бо мо нависа мондем, ки бо даст фишурдан манъ аст, салом кардан яъне ки манъ аст. 30 нафар шудем. Мана ҳавоҳо мо гарм, шабодашам ҳаст, шукронаи худо. Салом, Ҷасурбек. Илоҳим, илоҳим, ният керак боши, ниятон расед. Мана ҳама ниқобкати. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, ҳангоми ба кӯча баромадан бо ниқоб, бо перчатка ҳатман. Агар перчатка надошта бошед, салом накунед, нағзтар мешавад. Перчатка дошта бошед, бо тарзи инам хеле салом. Дӯстони азиз, ин вирус худотона эҳтиёт кунедтон. Гарчанд ҳам дар кони бодом набошад ҳам, эҳтиёт ҳозир полный ҳаёт шудаги, дӯстон, ҳам хеле не асабиами, худотона эҳтиёт кунедтон. Мана наводо ҷое ки карантин мешавад, мо худо мо пахши мустақим мекунем ҳар рӯз барои мухлисон. Бадомиҳо худро эҳтиёт кунед, Худо нигаҳбони шумо бошад. Ба шумо барори кор, пешравӣ ба шумо. Раҳмат, Самира менависам. Раҳмат, раҳматои калон. Моям савдо нест, дӯконанда зиқ мешим, як прямой эфир сар метим, ки то як дигаро бенад ҳамин чиҳоя. Мана худотон, ҳар яктаотон, мана 29 нафар бошем, 29-та хонавода ҳамин вирус эмин мешавад охир. Барои ҳамин худотона ҳамаотон эҳтиёт кунедон. Имрӯз айни хусуса дар бораи ҳамин корона ковид 19 гап рафтоз, ҳамаотон худотона эҳтиёт кунедон. Мошинандиам ҳамун ГАИ эълон керсоз, ки эҳтиёт кунедон, общественный ҷонда бе перчатка, бе маска наброитон. Мана, Худоро шукр, ҳама нағз, шароитҳои мо тинҷӣ, замонаҳо тинҷ, шукронаи Худо. Дӯстони азиз, шумоам худатон эҳтиёт кунед. Гул Рухсор Додабоева, саломат бошед. Гулияпа, Гулияпа, атмен будидан шумо, хато накунам. 27 нафар шудем, 27 нафар ҳама тамошо доранд, лекин ҷима. Шукронаи Худо, ки ҳаво нағз, замонаҳо тинҷӣ, ҳаво гарм ҳам, шабодашам ҳаст, ҳоҷати кондитсионер мондан не. Не Екатеринбург, бахшиш небошад, номи кунӣ будом Екатеринбурганги мусофирова. Салом, Парвина, ассалому алайкум. Санҷар, молодец, хабарҳои ҳар рӯз гуфтест, гап нест. Ани студия, Зоирҷон, одам ку кӯчанда ҳа одам, лекин ҳаманда ниқобашай уже ҳама интернет дисоз. Ман ҳами шумо бо ин дисадаги одама хонаш ба занг засоз, гуфтсоз, ки бениқоб наброитон, ниқоб, перчатка ҳатман. Диана, ки гап засоз? Ман де, ҳамин ман гап застиам. Саломат бошед, Гулрухсор нестам, саломат бошед, апа. Дӯстони азиз, баъди як соат, Худо хоҳад, вай каналанда Санҷар Медиа худаш ба эфир мешавад, додари азиз гап мезанам. Агар саволотон набошад, ҳаматон ба хайр, дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Ҳаматон худотона эҳтиёт кунед, тон дар паноҳи Аллоҳи бузург бошедон. Ҳаматон барори кор муваффақият, ҳаматон дар хона шинитон, саломати худотона эҳтиёт кунедон. Хайр, то боздид.